салому алейкум дӯстони азиз, ина имрӯз басенода гулакҳо бозӣ кардасан тамошо кунед. Тобистонда мақсад ариқи калон намеравану гулакҳо дар хона бемалол ҳам ки овозӣ кардан мегирад тамошо кунед. Дар шароити хона на фақат ин гулакҳо калон овозӣ кардан мегирад. Нархош дӯстони азиз ана 270 сомон саршизад то 850 сомона. Ҳаминаш ҳозир дӯстони азиз 600 сомона дастафкаш ҳаст дӯстони азиз. Тамошо кунед чӣ гулакҳо овозӣ кардасан шуруъ. Ҳания хоп кунед, хоп кунед, хоп кунед. ина бинем дӯстони азиз гулакҳо дар хона бемалол овозӣ кардан мегирад. Ариқи калон намераваду дар хона мумкин овозӣ кардан мегирад. Тамошо кунед. Хоп кунед ку. ина бинем чӣ овозӣ кардастар. ҳозир ҳамин 600 сомона дӯстони азиз. Чӣ калон тамошо кунед дӯстони азиз. ҳозир бу хеле баланд мешавад. Ҳамин гидош дам мешавад. Тамом ира пор сол гирифта бизан то ҳозир ина нигоҳ кунед чӣ хурӯ истифода бурдаги овозӣ кардастар. пара ина ҳозир шиланга пайваст кардагимон. ин камера иншоалло бу баланд мешавад. ҳамин гидош дам мешавад. Тамом вақте ки об пур кардем ин худаш баланд шида рафтан мегирад. ира бинед чӣ хеле овоз кардастар. Чӣ хеле овоз кардан зурай? Бия хоп кунед ку. Хоп кунед. Ана. ира бинед. Хал қимат ана. Марҳамат дӯстони азиз, касоне ки ба дар кор бошад ҳамин видеоро максимали поделиси кардан фаромӯш накунед. Нархош 270 сомон саршид то 850 сомон. Ҳамин ози бача овоз кардагион 600 сомон аст. Кадом разме дар кор бошад рақамҳо дар зери навор ҳаст. бемалол занг зада муроҷиат мекунед. насосам ҳаст, насосам равон мекунад барои гулакҳои майда, калон, айнам калонтаршам ҳаст. бемалол шумо заказ кунед, худо хоҳад иншоалло бо равон кардан мегиред. акнун ҳозир гулакҳо овозӣ мекунад, тамошо кунед чӣ хел мешавад. касоне ки ба дар кор бошад ҳамин видеоро максимали поделиси кунед, рақамҳо дар зери навор занг зада муроҷиат кунед, бемалол барои шумо дастафка равон мекунад. кадом шаҳр наҳоиҳо бошад дастафка равон кардан мегиред. фарқ надорад хуҷандай, кулобай, данғарай, фархорай, московския, душанбе, калхозобод, қурғонтепа, қабадиён, шаҳритус, ана бо иса кадом наҳоиҳо бошад ҷайхон аст, панҷ аст, куҷо бошад регарай, ҳама ҷо худо хоҳад равон кардан мегиред. шумо фақат занг занед, тамом. дӯстони азиз дар WhatsApp бемалол занг зада муроҷиат кунед. барои шумо нархоша ҳамаша мепартояд. кадом размеш дар кор бошад бемалол шумо занг зада муроҷиат кардан мегиред.